салом дӯстон, тарзи тайёр кардани торти мидовӣ. Ба мо лозим аст 300 грамм шакар, 1 қошуқ сода, 4 қошуқ асал, 1 пиёла рӯғани алейна, 6 дона тухм, орд орча дида ки чтоб мулоимак биёяд, хеле сахт набиёяд. Кремда якта кремлёвски сгушонка бо отала тайёр мекунем. Бо кремш мешавад қати вай қаймоқи килоаки қати сахарни пудра ё ин ки шакар збивад мекунед, ғафз мешавад. Ях бошад, не ки халадини гирифтагӣ бошад, хелам кремш мешавад. Ин намуде ки пешина медовӣ буд, ин ҳамон рецепти пешина медовӣ. Дар даруни ордош ина разрихлителам медозем, 1 дона разрихлитил, 1 пачка. Ҳозир тарзи тайёр шавиша нигоҳ кунед. Ина асала ҳамиқа сурх мекунем. Суб сурхак шуд, месӯзонем ва қати сода қати. Ина тухмура қати шакар миксер қати лад задем. Ана ку ҳозир дига ҳамаи орду разрихлитили якҷоя. Асалам ҳамаша якҷоя мекунем. Баъд мулоимак мешӯрем золаша, хеле ба қошуқ, хеле миксер намекунем дига. Ина теста тайёр шуд. Тестаи мидовӣ. Анамиқа ғафзиш бояд боша. Сахти бадам небуд, ки бадам не. Ира диста камтар орд мекунему, рӯған қати ё орд қати тунук кардан дар кор. Рӯған нахстар тунук куниш. Баъд мулоим мебиёяд. Тестара аввал дар халадилник мемонем, 1 соат меистад, баъд мегирем тунук мекунем ша. Камтар теста дам мегира, ҳам хунук хушрӯда тунук куниш бо камтар хушрӯ сахтак мешавад. Намихе лист да орд мекунем, камтарак мепошем. Баъд намиқа мешавад. Баъд 1 соат истодан да халадилник, намихе сахт шудагани тунуктарак ва сустарак буд. Хеле сахт шуд. Ана ҳозир дар лист чанд та мешавад, 6 та мешавад. Тунук карда мепазем. Ина дӯстон, тунукш кардам. Ин лист беҳад калонай, листи духовкаҳои одили калон. Ма камтар майдатар кардам, чени лист тунук накардам. И тестамон набинед чӣ хел сурхаки хушрӯ. Я ҳисоби ки асала сӯзондагем, қати сода сурха кардем. Анам хеле омадагиай. Агар камтар сурх кунӣ, бо камтар сурхиш мебиёяд. Сафед хоҳен, қанаа месӯзонеша. Ана и кремшда отала тайёр кардем. 1/2 литр шир, 1 пиёла орд, 1 пиёла шакар. Ширинак биёяд, ғафз биёяд барои ҳава 1 пиёлаи. Ана иҷадам 1 та кремлёвски қати 1 та сугушонкара миксер қати задамша. Не хеле шуд. Ҳамаша якҷоя кардам. Ана акнун ҳарду инора аралаш мекунем, якҷоя мекунем да қати маска ва сугушонка. Баъд коржора пухтам, да коржо крем мекунем. Анам хеле крем тайёр шуд. Анамиқа вайш ғафзиш. Ҳамаша якҷоя кардем. Ана коржо. Коржо нам хеле цвет шудан.
5 коржи калон шудагие. Инам хеле як падноси калон дар торт мешавад. 4 коржора мекунем, якташ болошта крошка мешавад. Анам хеле омадагие. Мулоимай. Ҳозир ҳами хехташ мулоимай. Бо камтар қандов мекунем, баъд кремша мекунемша. Анам қадари кремша мекунем. Аввал коржора тагиш якм риядишда. Камтар крем мекунем, якм коржа мемонем. Баъд вай мекунем. Қандов мекунем. Камтарак мекунем. Ина хали шотка қатӣ. Ана хали шотка қатӣ кам-камаки мешакем. Қандобаи хе бисёр намекунем. Баъд кремошам шакидан мегирем. Оз дуюм қабача кардам. Збо нишон медиҳам. Ана дӯстон, торти макадагӣ тайёр шуд. Ина бинен чӣ шуд. Ана 4 қабатай неким коржош дам кадагӣ буд. Намхе мидови сурхак мешада и. Амеша ки мидови сафедам боша. Ай мидови сурхай. Нам хеле дӯстон. Канали мада подписаться кунен. Лайк монен. Дар паноҳи Худо бошен.